ассалому алейкум тамошобинони арҷманд. нахусти нашри барномаи милитсия хабар медиҳад дар соли 2025ро ба шумо манзур медорем ва чун ҳамешагӣ кӯшиш хоҳем кард ки аз фаъолияти милитсияи суғд ба шумо маълумот диҳем, бахусус дар самти ҷиноят ва ҳуқуқ вайронкунии содиршудае ки милитсия ошкор менамояд. дар саҳифаи аввалини барномаи имрӯза вобаста ба дастоварди оперативии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд дар самти мусодираи маводи мухаддир хабар хоҳем дод. Коркарди ахбороти оперативӣ имкон дод ду узви шабакаи нашаҷалобӣ боздошт ва аз онҳо зиёда аз 4 килограмм воситаи нашадор мусодира шавад. кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд бо доир намудани маҷмӯи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ кирдори ба ҷомеа зараровар, муомилоти ғайриқонунии воситаҳои нашадор дар ҳайати гурӯҳиро ошкор намуда ду узви шабакаи нашаҷалобӣ шаҳрвандон Саймуддинов Салоҳиддин Наврӯзович соли таваллудаш 1977, истиқоматкунандаи ноҳияи Синои шаҳри Душанбе ва Ҳалимов Суннатулло Маҳмаҷонович соли таваллудаш 1984, истиқоматкунандаи ноҳияи Ҷалолиддини Балхи вилояти Хатлонро боздошт ва аз онҳо дар маҷмӯъ 3 килои 951 грамм воситаи нашадори намуди ҳашиш ва 167,7 грамм моддаи психотропии метиамфетамин ба истилоҳ кристалл мусодира карданд. Гуфтанд ба маврид аст ки гумонбаршудаҳо бо роҳнамоии Шамс ном шахс тариқи закладка ин миқдори воситаи нашадорро дар ҳудуди шаҳри Душанбе қабул ва минбаъд бояд ба шаҳри Хуҷанд интиқол медоданд. Ба даст овардани даромади пулӣ дар меҳвари ҳаракатҳои ҷиноятӣ меистад. ҳарду гумонбаршуда дар гузашта бо ҷурми муомилоти ғайриқонунии воситаи нашадор суд шуданд ва медонистанд ки ҳаракатҳои ҷиноятиашон чӣ оқибат дорад. Давоми моҳи декабр марҳилае мебошад ки Саймуддинов ва Ҳалимов бо ҳаракатҳои ҷиноятии худ нақшаи шабакаи нашаҷалобиро ки тавассути алоқаи интернетӣ идора мешуд амалӣ созанд. Шамс гуфтани ном бача ба ман занг зад ба тариқи WhatsApp гап зад ки ҳамин мери ҳамин пишти ҳамин байрақо ман видеорӯй мекунам сурат мегирӣ. оғози парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 200 қисми 3 кодекси ҷиноятӣ ва чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс натиҷаи кирдори ҷиноятӣ аст. дар шӯъбаи вазорати корҳои дохилии шаҳри Хуҷанд барои муайян кардани сарчашмаи паҳнкунандаи воситаи нашадор чорабиниҳои оперативию тафтишотӣ бароҳ монда шуда эҳтимол аст боз якчанд номунасаб ба парванда ҳамроҳ шавад. дар шӯъбаи вазорати корҳои дохилии шаҳри Истиқлол мардумфиребии марди 32 сола истиқоматкунандаи шаҳри Бӯстонро ошкор намуданд. гумонбаршуда худро дорандаи ҳуҷраҳои истиқоматии фурӯшӣ дар ҳудуди шаҳри Истиқлол маърифӣ карда якчанд нафарро фиреб кардааст. дар шӯъбаи вазорати корҳои дохилии шаҳри Истиқлол 5 далели қаллобиро ба шаҳрванд Ахмедов Баҳодур Бахтиёрович соли таваллудаш 1992 истиқоматкунандаи шаҳри Бӯстон нисбат медиҳанд. муроҷиати ҷарбдидаҳо ба мақомоти милитсия ва прокуратура дар хусуси фиреб хӯрданашон аз ҷониби шаҳрванд Ахмедов ки худро дорандаи якчанд ҳуҷраҳои истиқоматии фурӯшӣ дар шаҳри Истиқлол маърифӣ карда маблағи пулии онҳоро гирифтааст, сабаб шуд ки нисбаташ дар асоси талаботи қисми 4 моддаи 247 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз шавад. Масалан, гумонбаршуда давоми соли 2022 дар ҳудуди шаҳри Истиқлол дар ихтиёраш мавҷуд будани манзилҳои зиёди фурӯхтамешударо баҳона карда барои фиреб ба боварии марди 31 сола истиқоматкунандаи ноҳияи Деваштич даромада дар якчанд лаҳза хонаи дигар шаҳрвандонро ҳамчун манзили худ пешниҳод карда бо ваъдаи ба расмият дароварда додан дар умум аз ӯ 123,500 сомонии маблағи пулӣ гирифта ба эҳтиёҷоти шахсӣ сарф кардааст. ё ин ки бо ҳамин гуна усул аз зани 54 сола истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Навгилеми шаҳри Исфара 35,000 сомонӣ маблағи пулӣ гирифтааст. хонае ки сабаби ами соҳиб надорад беримон бечи хобаи амнора дар ҳолати безеб садамавӣ хоб мекунам баъд ва тоза карда нигоҳбин карда мегирифтам. тавре дар ҷараёни тафтишоти пешакӣ мақомоти милитсия ва прокуратураи шаҳри Истиқлол муайян намуданд гумонбаршуда ҳуҷраҳоеро ба харидорон нишон медодааст ки дар асл ба дигар соҳибмулкон тааллуқ дошта муддатҳои тӯлонӣ он ҷо касе истиқомат намекард. дар ҳудуди шаҳри Истиқлол чунин манзилҳои истиқоматӣ кам нестанд ва ин шеваи қаллобиро Баҳодур Ахмедов ҳадафмандона истифода кардааст. рафти тафтишоти пешакӣ муайян карда шуд ки Ахмедов Баҳодур Бахтиёрович дар давраи солҳои 2018-2020 бо мақсади ба даст овардани даромади муфт аз шаҳрвандон хонаҳои истиқоматӣ дар маҳаллаи якуми шаҳри Истиқлол мавҷуд бударо
ки ҳар яки онҳо дар асоси ҳуҷҷатҳои тасдиқкунанда соҳибмулк доштанд, ҳамчун аз они худ вонамуд карда бо баҳонаи дар муҳлатҳои аз 1 ҳафта то 2-3 моҳ ҳуҷҷатҳояшро баррасӣ кардан, онҳоро фиреб дода маблағҳои гуногун ба даст овардааст, ки маблағҳои айни ҳол тасарруф намуда ва тафтишоти пешакӣ муайян кардаи он зиёда аз 200 000 сомониро ташкил медиҳад. оқибати тақаллубкориҳои қасдона бо расонидани зарари калони моддӣ дар баробари оғози парвандаи ҷиноятии чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс мебошад. Нафароне аз ҳаракатҳои ҷиноятии Баҳодур Ахмедов зарардида метавонанд ба мақомоти милитсияи шаҳри Истиқлол ё телефони боварӣ дар экраннамудор муроҷиат намоянд. идомаи барнома. Наворҳои характери иттилоотӣ дошта, ки дар шабакаҳои интернетӣ нашр шуда оиди кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ маълумот медиҳанд, ҳамеша мавриди таваҷҷӯҳи мақомоти корҳои дохилӣ қарор мегиранд. Чанде пеш дар шабакаи интернетӣ ҳамин гуна як навори гӯё боздошти ноболиғе дар шаҳри Истаравшан дар болои дуздӣ нашр гашт. Ман сигарет гирифтам, 2 пачка, 3 пачка ростича гирифтам, тамом. Ман норса мекашам, ман нагирифтам. Бо чиз гирифти габзан? Габзан тез. Тез габзан. Бо чиз гирифти? Чӣ? Бо инҷа магазин чиз гирифти? Габзан. санҷиш муайян кард, ки ҳолати мазкурро 2 навраси 16-сола сокинони ҷамоати деҳоти нофароҷи шаҳри мазкур бо маслиҳати пешакӣ саҳнасозӣ карда ба навор гирифта минбаъд дар шабакаи интернетӣ паҳн намуданд. мақсади онҳо аз ин саҳнасозӣ бештар намудани шумораи пайравонашон дар интернет ва маъруф шудан будааст. дар шӯъбаи вазорати корҳои дохилии шаҳри Истаравшан оқибати чунин хатокориро ба наврасон фаҳмониданд. гуфтанд ба мавриде аст, ки майдони озоди интернет агар ғалат истифода шавад, нороҳатӣ хоҳад овард. ҳар як амали ҷиноятиро ҷазо ногузир аст. ин лаҳза аз ҷараёни як мурофиаи судӣ гузориш дода оқибати интихоби роҳи нодурусти зиндагиро нишон хоҳем дод. нафаре ки ҷиноят содир кардааст ҳатман подоши онро хоҳад дид. расулов акмалҷон анварович соли таваллудаш 1999 истиқоматкунандаи шаҳри хуҷанд меъёрҳои бо қонун мустаҳкам гардидаро сарфи назар карда ба муқобили асосҳои сохти конститутсионӣ ва амнияти давлат ҷиноят содир намуд. дар мурофиаи судие ки дар суди шаҳри хуҷанд баргузор гашт, гуноҳи ӯ барои содир кардани ҷинояти дар моддаи 307 иловаи 3 кодекси ҷиноятӣ ташкили фаъолияти ташкилоти экстремистӣ тасдиқ ёфт. мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқи вилояти Суғд зимни назорати шабакаҳои интернетӣ муайян карданд, ки судшаванда дар баробари мунтазам тавассути шабакаҳои интернетӣ ақидаҳои ифротгароинаро ҷонибдорӣ кардан ҳамзамон бо истифода аз саҳифаҳои интернетии худ ин гуна ақидаҳои носолими халалдоркунандаи амнияти ҷамъиятӣ ва хилофи сохти конститутсиониро дар байни дӯстони электронии худ паҳн кардааст. тафтишоти пешакӣ далелҳоеро ҷамъоварӣ намудааст, ки дар он барои тарғиби ақида ва ғояҳои дар Тоҷикистон манъшуда саҳмгузорӣ кардани судшаванда Расулов намоён аст. дар мурофиаи ошкорои судӣ судшаванда худашро дар содир намудани ҷиноят гунаҳгор ҳисобида изҳори пушаймонӣ карда бошад ҳам судя ба кирдорҳои судшаванда баҳои ҳуқуқӣ дода ҳукми ниҳоӣ баровард. суд ман баромадии ҳимоятгаранро бо пуррагӣ дастгирӣ намуда аз суд эҳтиромона хоҳиш менамоям, ки тибқи эзоҳи моддаи 37 иловаи 3 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ман аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод карда шавам. Расулов Акмалҷон Анварович бо моддаи 307 иловаи 3 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон гунаҳгор дониста шуда ба ӯ бо қисм модда ҷазо дана маъмул сохтан зоин ба муддати 6 сол ва дӯ ҷазо дар калони ислоҳии идораи низомаш пурзур таъин карда шуд. бо ҳукми суд ба муҳлати 6 сол аз озодии маҳрум шудани судшаванда ва адои ҷазо дар колонияи ислоҳии низомаш пурзур дар ҳоле эътибори қонунӣ пайдо мекунад, ки агар дар муҳлати 10 шабона рӯз судшаванда аз болои ҳукмӣ бароварда эътироз наорад. таҷрибаи ҳаётӣ исбот кардааст, ки танзим дар дилхоҳ амал баракати зиндагӣ аст. дар ин бахши барнома вобаста ба риоя нагаштани талаботҳои қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими ҷашну маросимҳо ҷой дода шудааст, ки милитсия зимни хизматбарӣ ошкор намуд.
ҳарчанд талаботҳои қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи танзими ҷашну маросим баҳри баланд бардоштани сатҳи иҷтимоиву иқтисодӣ равона гардида тартиби гузарондани ҷашну маросимро муайян ва ҷиҳати пешгирӣ аз зиёдаравӣ хурофоту таассуб меъёрҳои манъкунандаро пешбинӣ намуда бошад ҳам ҳамоно қонуншиканиҳо дар ин самтро милитсия ошкор менамояд. нозирони минтақавии милитсия дар шаҳри Истаравшан бо гирифтани маълумоти оперативӣ муайян карданд ки ҳангоми баргузории тӯи домодию арӯсии фарзанди шаҳрванд Абдуллои Сардор Эгам Назарзода истиқоматкунандаи деҳаи варзиқи ҷамоати деҳоти Чорбоғи шаҳри Истаравшан дар тарабхонаи Чорбоғи шаҳри мазкур соҳиби маърака ва хешу таборони ӯ ӯҳдадории дар сархати 3 моддаи 18 Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими ҷашну маросим пешбинишударо риоя накарда дар ҷараёни тӯй ба часпонидани пул машғул шуданд. дар баробари соҳибони маърака ҳамчунин баъзе аз меҳмонҳо ин намуд қонуншиканиро анҷом доданд. дар асоси санҷиши наворҳои видеоӣ ба дасти милитсияи шаҳри Истаравшан афтода тӯи домодию арӯсӣ санаи 22 декабри соли 2024 баргузор ва 12 ҳолати ҳуқуқу вайронкунӣ ошкор шудааст. соҳибони маърака хешу таборон ва шахсони ба онҳо наздик 7 нафар мард ва 5 нафар зан дар ҷараёни тӯй пулчаспонӣ карданд. нисбати ҳамаи ҳуқуқу вайронкунандагон ки 12 нафар мебошанд бо дастрасии талаботи моддаи 481 кодекси ҳуқуқу вайронкунии маъмурӣ протоколи ҳуқуқу вайронкунии маъмурӣ тартиб дода шудааст. исрофкориву зиёдаравӣ амали ҳуқуқу вайронкунандагон мебошад ки қобили қабул нест. сокини ҷамоати деҳоти ғулакандози ноҳияи Ҷаббор Расулов Илҳомҷон Отабоев бошад санаи 5 январ дар хонаи иstiqomatиаш бо иштироки зиёда аз 25 нафар меҳмон маросими домоталабон гузаронидааст. ҳолон ки сархати 3 моддаи 12 қонуни танзим муқаррар кардааст ки маросими домоталабон ва арӯсбинон ба таври ихтиёрӣ дар доираи оила бо иштироки то 15 нафар гузаронида мешавад. инҷо расидем ба интиҳои барнома. таи чанд дақиқае ки бо мо будед, умедворам ки беҳуда нагузашт ва бо дидани хатои дигарон равиши зиндагиро дар доираи қонуну тартибот пеш хоҳед бурд. боқии риояи талаботи қонунро тавсия намуда ободии рӯзгор ва саломатии шуморо хоҳонем. то дидори навбати хайр.